Дуруд, бинандагони азиз. Силсила барномаи «Гулчин» аз таърихи тоҷикон аст манзури шумо. Ногуфта пайдост, ки барномаи мазкур чун ҳамешагӣ аз рӯи шоҳасари тоҷикони Бобоҷон Ғафуров пешниҳод ва сабт мегардад. Имрӯз дар барнома мо устоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, номзади илмҳои фалсафа, устод Тоҷиддин Ғуломовро ба барнома таклиф намудем. Хуш омадед. Дар барномаҳои қаблӣ мо атрофи давлатдории Сомониён ва аҳди Сомониён, ки воқеан давлати сирф миллӣ дар асрҳои нӯҳ ва даҳ ҳисоб меёбад, силсила барнома таҳия намуда будем ва месазаду меарзад, ки дар ҳошияи ҳамин китоб ва дар ҳошияи ҳамин мавзӯъ бештар сухан бигӯем ва андешаронӣ кунем, то мардум, ҷомеаи имрӯзи тоҷик, насли ҷавону калонсол аз дастовард ва муваффақияту музаффариятҳои он замон баҳраманд гардад, воқиф гардад. Ва боз ҳам тасмим гирифтем, ки имрӯза барнома сари ҳамин мавзӯъ маскун дошта бошад ва сари ҳамин мавзӯъ сурат бигирад ва бевосита як шохаи калидии барномаи имрӯзаро маҳз атрофи инкишоф ва таҳаввулоти илми таърих дар аҳди Сомониён аз нигоҳи шумо барои бинандагон пешниҳод намуда бошем. Устод, мегуфтед, ки дар баробари забон, илм, адабиёт, мероси хаттӣ, санъат ва меъморӣ, таърих ҳам як бахше аз фарҳанг буда, ҳамон тамаддуну зарфиятҳое, ки дар тӯли таърих ба миён меояд, илми таърих ҳамин рисолатро пеш мебарад ва давраи рангинтарин ва яке аз саҳифаҳои заррини китоби тоҷиконам аҳди давлатдории Сомониён аст. Мегуфтед, ки таърих дар ҳамин давра чӣ рисолатро бар дӯш дошт ва то куҷо тавонист, ки ҳамин музаффарияту давраҳои муҳими таърихиро то ба имрӯз ба мо мерос монда? Дар воқеъ, илми таърих муҳимтарин илм дар ҳар давру замон буд, ҳаст ва боқӣ мемонад. Илми таърих илми ҷомеашиносӣ ва илми мафкурасозӣ аст. Дар шароити имрӯза ҳама ҷомеаҳо, ҳама кишварҳои мутамаддини ҷаҳон ба илми таърих ниёз доранд, ба муҳимтарин дастовардҳои таърихӣ имрӯз такя мекунанд. Ногуфта намонад, ки ҳамин илми таърих дар замони Сомониён ҳам ана ҳамин рисолати худро анҷом дод ва ҳанӯз аз рӯзҳои ба сари ҳокимият омадани хонадони Сомониён амирони сомонӣ ба ин илм таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карданд ва муаррихонро бисёр дастгирӣ мекарданд, дар атрофи худ ҷамъ меоварданд. Ва ҳамаи заҳматҳои муаррихони ин давра боиси он гашт, ки аввалин давлатҳои миллӣ таъсис ёбанд, яъне дар асоси як тафаккуре ба вуҷуд оварданд, ки давлатҳои миллии мо ба вуҷуд биёяд. Албатта, замони ислом ва идеологияи исломӣ ин аст, ки мӯмин бародари мӯмин, яъне барои онҳо сурх, сиёҳ, сафед дар нажод, дар халқ баробарист ва онҳо танҳо уммат буданро афзал медонанд, ки уммати исломӣ бошанд ва зери гурӯҳи сиёсие ҷамъ шудан, зери давлат, зери ҳуввияти миллӣ барои онҳо бегона аст. Ва ана ҳамин давра муаррихони мо бар он шуданд, ки рисолати худшон анҷом доданд ва мардуми моро мафкураша бедор карданд ва дар асоси асарҳои офаридаи худашон ҳокимонро барои онҳо дастур омода карданд, ки боиси ба вуҷуд омадани давлатҳои миллии мо гаштанд. Масалан, дар саргаҳи андешаи миллӣ ва тафаккури миллӣ ин давра ҳамун аз Наҳзати Шуъбия оғоз мешавад. Абдуллоҳ ибни Муқаффаъ бар он шуд, ки тамоми осори паҳлавии моро ба забони имрӯза, ба арабӣ тарҷума намояд. Барои чӣ онҳо зарур шумориданд, ки осори паҳлавии сосонӣ ба забони арабӣ тарҷума карда шавад? Барои он ки дар ин давра аз ҷониби арабҳо як ҳуввият, як миллатгароии расмӣ дар замони умавиён ба сари ҳукумат омадани онҳо рӯи кор омад, ки онҳо дигар он гуфтаҳои мӯмин бародари мӯминро фаромӯш карданд, яъне ба ҳама халқу миллатҳо ҳуқуқи баробар намедоданд. Аз ҳамин хотир фарҳангҳо ва тамаддунҳои пешаисломии моро нодида мегирифтанд. Аз ҳамин хотир муаррихони мо бар он омаданд, ки таърих ва фарҳанги пеш аз исломии худро барои арабҳо ошно кунанд ва ин таърихсозии мо аз ҳамин ҷо оғоз шуд. Араб замони пеш аз исломӣ арабҳоро замони ҷоҳилият мегуфтанд, замоне ки арабҳо фарзанди худро, агар духтар таваллуд мешуд, бурда таи рег, таги қуми гарм мекарданд, ки дар ин хона бадбахтӣ меорад. Вале замони пеш аз исломии мо духтар дар оила таваллуд шудан чӣ қадар барои оила шараф ва хурсандӣ ва баракат меовард. Ва мо дар таърих дорем, ки бонувони тоҷик дар замони шоҳаншоҳии сосониён шоҳаншоҳ буданд. Бурондухт ва Озармидухт мисоли зиндаи инҳо ҳастанд. Ва дар ҳамин давра муаррихони мо, яъне Абдуллоҳи Муқаффа, бар он шуд, ки асарҳои таърихии аҳди паҳлавиро ба арабӣ тарҷума намояд, таърих ва ҳувияти таърихии моро, фарҳангии моро тамоми миллатҳои ислом аз худ кунанд. Ва вақте ки тарҷума намудани осори таърихи фарҳангии мо бисёр рӯи кор омад, ин ба гӯши халифа расид. Албатта, барои онҳо хуш намеомад, ки осори фарҳангии таърихии тоҷикон ё форсҳо ё аҷамиҳо имрӯз тарғиб мешавад. Вақте онҳо нисбати ин вокуниш нишон доданд, ки аз мазмуну муҳтавои сарчашмаҳои мо хабар надоштанд, балки асару сарчашмаҳои таърихие, ки дар ин давра тарҷума мешуд, боиси баракати онҳо, боиси дар хилофат истифода шудани андешаҳои таърихи мо буд. Масалан, Оинномак як асари бузурги паҳлавӣ, замони паҳлавӣ аст, ки дар он одоби лашкардории сосониён инъикос шудааст. Ин одоби лашкардорӣ барои ҳама замон, барои лашкар оростан, артиш омода кардан зарур аст, муфид аст. Ё Динкарт ва ё сарчашмаҳои дигари Ёдгории Зарирон, Дарахти Асурик, андарзномаҳои бузурги замони сосониён, ки ҳамаи андарзҳо, ё Фатвои ҳазордастон. Инҳо китобҳое буданд, ки сирф таърихиянд. Ҳам таърихӣ, ҳам китобҳое, ки барои иҷтимоъ, барои ҷомеа ҳамарӯза заруранд. Масалан, Фатвои ҳазордастон маҷмӯи қонунҳое аст, ки дар рӯзгори ҳаррӯзаи инсон ба кор меравад, яъне шариат ё фиқҳ ё ҳуқуқшиносии замони имрӯза. Ҳамаи ин илмҳоро дар ҳамин замон вақте ба арабӣ тарҷума карданд, Абдулло ибни Муқаффаро даъват карданд, дасти ӯро бибуранд, то аз тарҷума кардани асарҳои аҷамии форсӣ даст бикашад. Вақте дасти ӯро буриданд арабҳо, маҷбур шуд шогирд бигирад ва бо дасти дигараш корҳои таҳиякардаи, тарҷума кардаи онҳоро таҳия кунад. Ва ин боиси он гардид, ки Маликушуаро Баҳор дар китоби худ Сабкшиносӣ 105 асар ва дар китоби Алфеҳрист ибни Надими муҳаққиқи асри 10 305 рисолаи тарҷума намудаи Абдуллоҳ ибни Муқаффа ва мактаби ӯ, шогирдони ӯро дар ҳамин замон далолат медиҳанд, ки 305 чунин асарҳоро ба арабӣ тарҷума карданд, ки мин баъд ин асарҳо, аз ҷумла Каллак ва Димнак, ки Одаму Шуаро Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ инро боз аз арабӣ ба тоҷикӣ тарҷума кард ва ба назм даровард. Вақте ки Муҳаммад Ҷарири Табарӣ бузургтарин таърихномаро дар ҳамин давра навишт, ин сарогози таърихнигории миллии мо буд. Ҷуръате доштанд, ки таърихро таъриф кунанд. Ана дар ҳамин давра Муҳаммад Ҷарири Табарӣ тамом вақти таърих худро навишт дар асоси ояҳои Қуръон ва ҳадисҳои набавӣ. Вақте таърихро таъриф кард, овард ва ҳам гуна таърихи пуршукӯҳу шаҳомати худмон форсҳоро, ки медонист, маҷбур шуд, ки инҳоро ҷо кунад ва ҳамаи ҳамин таърихи моро бо далелҳо овард дар ин китоб, ки аз ҷониби муаррихони араб ва мутаассибони дигар рад нашуд. Ва имрӯз дар тамоми ҷомеаи ҷаҳонии ислом Муҳаммад Ҷарири Табариро падари таърихнигории исломӣ эътироф мекунад. Чаро рад нашуд, устод? Барои он рад нашуд, ки тамоми воқеа таърихҳои миллии мо, ки дар ин таърих инъикос мешуд, ворид кард тамоми таърихи гузаштаи пурифтихори моро. Ин дар тамоми таърихи башарият нуфузи мусбати худро расонда буд, таъсири мусбати худро расонда буд. Яъне офтобро ба доман пӯшонда намешуд. Масалан, дар бораи ҳахоманишиҳо кӣ намедонист? Дар ҳар ҷое ки рафтанд, ҳахоманишиҳоро ба некӣ ёд мекунанд, тамаддуне ки инҳо офариданд, ё сосониёнро. Ҳар куҷое ки инҳо бо мардум аз 23 вилоят ё сатрапҳое ки ҳахоманишиҳо доштанд, ё сосониён доштанд, ё ашкониён, тамаддуне бунёд карданд, ки барои тамоми ҷомеаи башар, аз ҷумла ҳамин ҷомеае, ки барои имрӯз ба бор оварданд, барои ҳама як тамаддун офариданд, тамаддуни инсониро пеша карданд. Баъди оне ки Муҳаммад Ҷарири Табарӣ дунёро падруд гуфт, дар замони зинда будан ва баъди ӯ 10 сол пас сарчашмаҳои таърихие навишта шуданд, ки зайли таърихи Табарӣ ном доштанд. Яъне зайл чӣ? Монанд. Дар пайравӣ ба ҳамин китоб гуфтанӣ, яъне зайлҳо навишта шуданд ва таърихҳое навишта шуданд, ки дар баробари ин боз таърихҳои мушаххаси дигар низ офарида шуданд, ки аз омадани арабҳо, аз омадани хонадонҳои маҳаллӣ, таърихи бармакиён, таърихи, фарз кардем, Футуҳулбулдони Балозурӣ, хуб, Алфутуҳ ибни Асами Куфӣ, Нузулул араб би Хуросон ва Саводи ибни Мусанно. Таърихи омадани арабҳо ба Хуросон ва Савод. Дар ҳамин раванд дар аҳди Сомониён таърихнигорҳо ба ҳамин руҷӯъ карданд, тарҷума карданд ё дастнавис карданд? Дар ин давра таърихи воқеиро навиштанд. Таърихи омадани арабҳо, кушторҳои онҳо, ҳамин бурду бохти моро дар ҳамин раванд, дар ин процесси таърихӣ навиштанд, ки ана ҳаминҳо замина шуд барои ташаккул ёфтани давлатҳои миллии мо. Яъне бармакиён чӣ хизматҳои бузург барои хилофат анҷом доданд, вале оқибат қатли ом диданд. Тоҳириён чӣ хизматҳои Тоҳир дар дарбор накард, охирон ҳамин гуна. Ҳайдар Афшини Истарафшанӣ чӣ хизматҳое барои то сипаҳсолорӣ расида буд, ки охирон халифа барои калаи Ҳайдар Афшини Истарафшаниро овардан 1 миллион дирҳам ҷоиза муайян кард. Хуб, Саҳлиён, Сарахсиён, хонадонҳои бисёр бароманд дигар, ки ба ҳайси вазирӣ расида буданд дар хилофат, ҳамаи инҳо оҳиста оҳиста кушта шуданд. Ҳатто Абумуслими Хуросонӣ, ки як хилофати умавиёнро барканор кард, хонадони дигари арабиро, аббосиёнро ба сари қудрат овард, охирон аз дасти худи ҳаминҳо кушта шуд. Устод, ҳамин таърихнависиҳо ман бетаҳриф ҳодисаву воқеоти ҳамон замонро аз забткориҳои хилофати араб, ки аз ҷониби таърихнигорон дар аҳди Сомониён навишта мешуд, оё ба рӯҳия умуман ба худи хилофат таъсире надошт? Умуман сахт намерасид? Албатта сахт мерасид, вале ҷуръати муаррихони мо, рисолатшон дар он буд, ки ҳаминро анҷом доданд. Муаррихоне дар ин давра ба монанди даст буридани Абдуллои Муқаффа нафарони зиёде буданд, ки эъдомҳо мешуданд. Олимони зиёд дорем, шоирони зиёд дорем, ки то асрҳои баъдина, до давраи Шайбониёну Темуриён, ҳатто шоирони моро бисёр ба дор меёфтанд, Бардини Ҳилолию Камолдини Биноӣ, ин дигарон мисол шуда метавонанд. Ҳамаи муаррихони мо дар ҳамин давра ҳам ҳамин рисолати худро барои он дуруст анҷом доданд, ки коре карданд на сихуса, на кабоб. Яъне дар ҳамин давра ҳам интишори омадани арабҳо, ин қадар бохтҳое дар инҷа мо доштем, ҳамаи ҳаминро ҷуръати калоне доштанд, бисёр бо ҷасорат буданд, ки навиштанд ва аз тамаддуни ҳамешагии мо мисолҳо оварданд, инро асоснок карданд ва асоснок кардани онҳо имрӯз Футуҳулбулдони Балозурӣ дар дастам расид. Мехоҳам дар инҷо иброз дорам, арабҳое меоянд дар минтақаи Хуросон, як гӯшаю канори Хуросон, аниқ нест, ки кадом маҳалла рафтанд ё музофот рафтанд, назди шогирди Абу Ҳанифа Абу Юсуф, ки қозиулқузоти замон буд, мераванд, мегӯянд, ки қозии мо, шикоят дорем, арабҳо то ҳамин давра ҳам ҳатто бисёр миллатгароиву таассубшон баланд буд. Гуфтанд, мо як ҷое рафтем, ки дар минтақаи Аҷам ҳозир ҳам дар он ҷо расму русуми пеш аз исломӣ онҳо роиҷ аст. Баъд савол дод, ки он ҷое ки қозиулқузот Абу Юсуф савол дод, ки ҷое ки шумо рафтен кишвари мусалмонӣ буд? Гуфт, бале, онҷо 100 сол шуд ислом дар он ҷо ҳукмрон аст. Дар 100 сол ислом натавонист, ки ҳамон анъанаҳои пеш аз исломи онҳоро инкор кунад? Ҷавоб доданд, ки не, ҳозир ҳама мо анъанаҳои худро иҷро мекунанд. Гуфт, набошам, ҳеҷ қозие, ҳеҷ олиме, ҳеҷ пешвое ҳақ надорад анъанаҳои онҳоро тағйир бидиҳад, чунки ислом онҳоро инкор накардааст. Бинед, ислом дигар чиз мегуфт, таассуби араб дигар чиз. Ба ҳамин хотир олимон, муаррихони мо ана ҳамин таассуби арабиро дигар сумонданд, таърихи воқеиро навиштанд. Ва гап сари боз ҳавзаи эҷодӣ, пажӯҳишӣ, умуман муҳит меравад. Яъне муҳити созгору солим ва созандаву орому осуда буд дар аҳди Сомониён, ки ҳамин таърихнигорот бо истифода аз ин фурсати муносиб таърихро бидуни таҳриф менавиштанд. Албатта, вақте хонадони Сомониён ба ин илм таваҷҷӯҳ карданд, мисоли равшанаш он аст, ки Абубакр Наршахиро супориш карданд худи Нуҳ ибни Мансури Сомонӣ, ки ба навиштани таърихи Бухоро машғул шавад. Ин таърихнома муҳимтарин ва сарчашмаи дасти аввал дар шинохти хонадони Сомониён ба ҳисоб меравад. Дар ин китоб аз таърихи қадимаи Бухоро, вазъи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангии Бухоро, донишмандони Бухоро, бозору кӯчаву растаҳои Бухоро, дину мазҳаби қадимаи сокинони Бухоро ва худи хонадони Сомониён аз ибтидо то интиҳо то соли 959 маълумоти дақиқ медиҳад то вафоташ. Ин сарчашма ҳам ба он хотир навишта шуд, ки мардум аз бузургиву азамати Бухоро, аз хонадони Сомониён бохабар шаванд ва илми таърихро дар ҳамин давра як бори дигар ёд биёранд, ки чӣ рисолати бузурге гузаштагони мо доштанд. Дар ҳамин давра дар мавриди девори бузурги Бухоро ёд мекунад. Таърихи Бухорои Наршахӣ, ки мардум назди ҳокими пешини Бухоро рафтанд ва гуфтанд, ки душманон ҳар замон омада молу мулки моро мусодира мекунанд ва моро ҷои тарс аст. Шумо чӣ тасмим мегиред? Гуфтанд, ягон андеша доред, ягон намунаи модел, ки мо ҳамина роҳандозӣ кунем? Гуфт, бале, дар Суғд намунае ҳаст, ки гирди шаҳри худро бора мегиранд барои аз душманон муҳофизат кардан. Гуфт, набошам, бора месозем, девор месозем. Ин девор сохтан 110 сол идома кардааст. Дар Бухоро? Бале, девори Бухороро вақте ки месозанд, 110 сол идома кардааст. Ва вақте ки Амир Исмоили Сомонӣ сари кор омад, ки ҳар сол барои таъмири девор масрафҳои зиёд мешуд, мардум бисёр саргардон мешуданд, бисёр девори қувваи зиёд, нерӯи зиёд сарф мешуд. Гуфт, дигар ин девор таъмир карда нашавад, чунки бораи Бухоро то вақте ки ман зиндаам, бораи Бухоро манам. Девори Бухороям. Бале, девори Бухоро манам. Дар воқеъ, мегӯяд, Исмоили Сомонӣ ҳастии худро барои иҷтимои мардуми Бухоро бахшид, дар лашкарҳо, дар ҷангҳо худаш иштирок мекард, то мардуми Бухороро то рӯзе ки буд ягон нафар аҷнабӣ сарҳади ӯро рахта накард. Яъне ин аз ҷасорати хонадони Сомонӣ, бахусус Исмоили Сомонӣ дарак медиҳад, ки дар ҳамин гуна сарчашмаҳои таърихӣ дар атрофи инҳо ҳам сарчашмаҳои маҳаллӣ, ҳам сарчашмаҳои минтақавӣ, ҳам сарчашмаҳои умумӣ, таърихномаҳои умумӣ навишта шуданд. Ва боз як сабк ё силки таърихнигории дигар дар ҳамин давра ба вуҷуд омад, ин навиштани асарҳои таърихи ҷуғрофӣ буд. Яке аз муҳимтарин сарчашмаҳо дар ин давра офарида шуд, Ҳудудул олам машҳур аст. Ба ҳамин масъала руҷӯъ кардан Истахрӣ Масоликул мамолик навиштанд, Ибни Ҳавқал Суратул арз навишт. Яъне аллакай ино аз ҳудуди Хуросон Мовароуннаҳр берун баромаданд, тамоми ҳудудҳои унрӯзаи ҷаҳонро ба ҷуз Амрикову Австралиё, тамоми ҳудудҳои ҷуғрофии ҷаҳонро аз Русу Сақлобу Чину Ҳинду тамоми минтақаҳои вуҷуд дошта дидан карданд ва таърихро зинда навиштанд, ки инам яке аз шоҳкориҳои бузурги башарият дар он давра ба ҳисоб меравад. Ва сабки дигари таърихнигорие, ки дар ин давра ба вуҷуд омад, ин таърихнигории хронологӣ буд, ки дар саргаҳи ин низ Абурайҳони Берунӣ меистод. Муаррих, энсиклопедист, донишманди бисёр машҳури мо Абурайҳони Берунӣ. Абурайҳони Берунӣ чӣ кор кард, ки ба ин сатҳ расид ва ба ин мақом омад? Абурайҳони Берунӣ чун забонҳои гуногуни дунёи қадимро медонист, забони санскритӣ, ҳиндӣ, ибронӣ, лотинӣ ва форсию арабию тоҷикӣ, ба ин хулоса омад, ки таърихи аҳди қадими ҳамаи башариятро меомӯзад ва солноманигориҳои онҳоро мушаххас кунад, ки ин аввалин шоҳкорӣ дар илми таърих аст. Яъне бисёр воқеаҳое дар таърих мегузашт, ки сана, солу, моҳу, рӯзу ба вуқӯъ омадани ҳамонро намедонистанд. Масалан, 200 сол пеш ё 100 сол пеш бобову бибиҳои худмонам агар зодрӯз аниқшона пурсед, шояд ба ягон чи рабт медиҳанд. Вақти шукуфтани дарахтҳо буд, вақти дигар боридани борон буд ва ҳоказо. Яъне ки санагузорӣ ӯ қадар барои онҳо аҳамият надошт. 1000 сол пеш аллакай инро Абурайҳони Берунӣ масъаларо ҳал кард ва дар осору боқияи худ исбот кард, ки дар муайян кардани вақт, замон ва макон бобҳои алоҳида, баргардонии санаҳои таърихро аз солшумори ҳиҷри қамарӣ, аз солшумори ибронӣ, аз солшумори санскрити ҳинди қадим, аз солшумори юлиани григориани имрӯза барои мо мушаххас кард ва формулаҳои онҳоро барои мо тасбит кард, ки инам аз бузургтарин кашфиётҳои илми таърих дар ин давра ба ҳисоб меравад. Воқеан боиси ифтихор аст, боиси боландагии бузург аст, ки имрӯз аз чунин шахсиятҳо ва чунин чеҳраҳои илму адабу фарҳанги тоҷикон, ниёгони худ ба бинандагон мужда медиҳем, хабар медиҳем. Яке аз дастовардҳо ва шоҳасарое, ки дар он замон нигошта шуд ва тадвин гардид, ин Шоҳномаи Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ аст. Ва имрӯз низ давлату ҳукумати Тоҷикистон барои боз ҳам омӯхтан, аз бар кардан, барои баланд бардоштани завқи эстетикии мардум ва ҳувияту худшиносии миллӣ Шоҳномаро дубора барои аз бар намудан ба мардум пешкаш менамояд ва таблиғи Шоҳнома ва шоҳномахонӣ дар саросари Тоҷикистон ба ғуғула афтодааст, ки бисёр студанӣ ва боиси шарафмандиву ифтихори бузург аст. Шумо мегуфтед, ки Шоҳнома бисёр ғояҳоро дар худ ғунҷонидааст. Оё асари бунёдӣ ва таърихӣ шуда метавонад? Саволи ба маърез додед. Шоҳномаи Фирдавсӣ бузургтарин сарчашмаи таърихӣ дар шинохти таърихи аҳди қадим ва ибтидои асрҳои миёнаи тоҷик ба ҳисоб меравад. Ва дар баробари аҳамияти бузурги бадеӣ доштанаш аз аҳамияти бузурги таърихӣ ҳам бархурдор аст, чунки воқеаҳои бисёр нодири таърихии мо аз асарҳои дигар дида дар Шоҳномаи Фирдавсӣ бисёр муҷаз ва бисёр саҳеҳ имрӯз ба назар мерасанд. Масалан, вақте сухан дар бораи пешдодиён меравад, тамоми шоҳкориҳои бузургони пешдодӣ, шоҳони пешдодии моро бо дастовардҳои бузурги онҳо аввалин маротиба Шоҳнома ва Фирдавсӣ инро муайян мекунад. Ва агар бубинед, Ҳушанг ба чӣ даст ёфт? Аввалин шоҳаншоҳони пешдодӣ, хонадони пешдодӣ, бунёдгузори оташ, ки имрӯз садаро таҷлил мекунем, ҷашни хусравонӣ аст. Бале, ришта рехтан, либос духтан ва ҳоказаҳо ин дастовардҳои он аст. Ҷамшоҳ Ҷамшед аввалин шоҳе буд, ки гардиши галактика, хусусияти космологӣ доштани табиати моро, вақт, тақвим, рӯз, моҳу солро муайян кард ва ҷашни дигари миллии моро, ҷашни хусравонии дигари моро, Наврӯзро асос гузошт. Ҳамин гуна Таҳмурас ибни Зиёванд аввалин нафаре буд, ки мувофиқи маълумоти Шоҳнома хатро миёни форсҳо эҷод кард. Яъне ҳамаи шоҳони хонадонӣ пешдодӣ, тамоми шоҳкориҳои хонадонӣ каёниро бисёр саҳеҳ, бисёр муҷаз барои мо пешниҳод мекунад, ки ҳар як кадоми онҳо барои мо ифтихор ва боиси имрӯз омӯзиш аст. Шояд асари сарчашмаҳои таърихӣ вуҷуд надошта бошад, ки монанди Фирдавсӣ дуруст таҳлил ва баҳогузорӣ карда бошанд. Барои мисол, мубориза ва мунозираҳои иттилоотӣ ё ҷангҳои ба забони имрӯз иттилоотӣ равоние, ки миёни арабҳо ва сосониён шуд, қариб як ҷилди охири Шоҳномаи Фирдавсӣ ба ҳамин мавзӯъ бахшида шудагӣ аст, ки мегӯяд замоне мешавад охирон мактубе, ки Рустами Фаррухзод дар муҳорибаи Қодисия шикаст мехӯрад, ки он замон шоҳи сосонӣ Яздигурди Сеюм аз пойтахт фирор карда ба Марв омада буданд, ба додараш мактуб карда ба мефиристоданд барои модараш, ки эй модар, акнун дигар Қодисия гургоҳи ман аст, ман дар инҷа кушта мешавам, вале афсӯс мехӯрам, ки замоне мерасад, ки кунун тахти шоҳии сосониро бо минбар баробар кунанд, ҳама ном Бубакру Умар кунанд. Замоне мешавад, ки дигар номҳои тоҷикӣ Рустам Суҳроб мондан, Исфандиёру Пирон паҳлавон мондан аз миён меравад. Бисёр мутаассифам, аҳамияти бузурги Шоҳномаи Фирдавсӣ дар ҳамин давраи сомониён офариданаш, моҳияташ аз он иборат буд, ки ана ҳамун қаҳрамониҳову паҳлавониҳову достонҳои худшиносӣ доштаву ҳувияти миллӣ, ифтихори ватандӯстии моро як бор дигар дар замони сомониён аз нав рӯи кор биёрад. Бубинед, дар ҳамин асар зиёда аз 500 маротиба алам, парчам, дирафш номбар мешавад. Вақте дар як китоб 500 маротиба аз ин як вожаи калидии ҳувиятсоз инъикос мешавад, пас маълум мешавад, ки аҳамияташ барои худшиносӣ ва ҳувияти миллии мо чӣ қадар аст. Ё шоҳ, ё шоҳаншоҳ, ё фар, ё каён ва ҳоказо. Мафҳумҳои зиёди сирф тоҷикии миллӣ дорад. Аз ҳамин хотир мо ба хулосае меоем, ки агар таърихнигории мо дар замони сомониён ба ибтидои давлатдории сомониён бо Таъриху русул вал мулук оғоз шуда бошад, дар охир бо Шоҳнома хатм мешавад. Шоҳномае, ки воқеан безавол аст. Басе ранҷ бурдам дар ин солсӣ, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Биноҳои обод гардад хароб, зи борону аз тобиши офтоб. Паяфкандам аз назм кохе баланд, ки аз боду борон наёбад газанд. Кохи ҳувияту худшиносии миллие, ки Фирдавсӣ ва Табарӣ бунёд гузошт, ҳеҷ вақт завол нахоҳад ёфт. Ва имрӯз муаррихи муосири мисрӣ пурсиданд, ки барои чӣ шумо инқадар тамаддуни бузург доштен, аз миён рафт. Тамаддуни 6000-солаи мисрӣ аз миён рафт дар баробари ҳуҷумҳои араб. Вале хуросониён дар як қисмати кӯҳпораву кӯҳистон зиндагӣ мекунанд, побарҷо ҳувият, таърих ва тамаддунашон. Муаррих Муҳаммад ибни Ҳусайн Ҳайкал ҷавоб дод, ки мо фиръавнҳои бузург доштем, инқадар пирамидаҳои боҳашамат сохтем. Тоҷикон ду нафар шахсияте доштанд, ки тақдири мемадашонро муайян кард. Тоҷикон Муҳаммад Ҷарир Табарӣ ва Фирдавсӣ доштанд, ки асарҳои онҳо тоҷиконро дар ҳамин варта аз вартаи нестшавӣ халос кард, наҷот дод. Ташаккур, изҳори сипос. Бо умеди тандурустии комил ва бегазан мондани илму ирфону адабиёту ҳунару фалсафаву фарҳангу тамаддуни деринтизору кӯҳанбунёди тоҷик, мо умед бар он мебандем, ки бинандагони азиз ин фаслҳоро, ин бахшҳоро, ин каломи нобро албатта аз Шоҳасари безавол тоҷикони Бобоҷон Ғафуров ошно хоҳанд шуд ва бори дигар мутолиа хоҳанд кард, маълумоти бештар ба даст хоҳанд овард. Инҷо, бинандагони азиз, ба анҷоми барномаи Гулчин аз таърихи тоҷикон расидаем. Бо иштироки устоди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, номзади илмҳои фалсафа Тоҷиддин Ғуломов. То барномаҳои навбатӣ сарбаланду пирӯз бошед.